милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси муроҷиати шаҳрвандон нисбати Ҳикматулло Саидов сокини ҳамин ноҳия барои мардумфиребӣ дар ҳаҷми махсусан калон тибқи талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. Гумонбаршуда ки ба хариду фурӯши чорво машғул аст, дар ҳудуди молбозор ба боварии сокинони ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва Мастчоҳ даромада чорво насия ба даст оварда аз додани маблағи он сарпечӣ кардааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷурми қаллобӣ нисбати шаҳрванд Саидов Ҳикматулло Убайдуллоевич соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Овчи Қалачаи ноҳия бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. Чунин таъинот ба он хотир аст ки гумонбаршуда давоми соли ҷорӣ ба боварии сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Мастчоҳ даромада аз онҳо чорворо тариқи насия ба даст оварда баъди фурӯхтани чорво ваъдаи додаашро иҷро накарда пулро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. бозори чорво ман насия харида будам, вақташ буд сума дода натонистам, ҳамихара корам бинисбат рафта михора қарз шудам. дар асоси чораризаи шаҳрвандон 3 нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва 1 нафар сокини ноҳияи Мастчоҳ ки дар хусуси ҷои доштани доду гирифти пулӣ байни онҳо ва гумонбаршуда Саидов маълумот медиҳанд, милитсия қаллобиро ба миқдори махсусан калон бандубаст намуд. хариду фурӯши чорво шуғли гумонбаршуда буда шаҳрвандони аз ҳаракатҳои ӯ зарар дида низ аз рӯи ҳамин пеша ӯро мешиносанд. дар умум 36 моли калони шохдор ва 13 моли майдаи шохдори шаҳрвандон бо роҳи қаллобӣ тасарруф шудааст ки зарари расондашуда 200,500 сомонӣ мебошад. дар умум чанд сар чорвои шуморо гирифт? 16 та. чӣ миқдор маблағи пул? ина аминаша охириша те мегӯяд 5 тиша, баъда ҳамаша пулаша тӯ дегадам метиям мегӯяд. вай бовар мекунем чӣ хел мекунад бовар мекунем. айни ҳолу нафара шумо чӣ миқдор маблағи пули қарздор аст? 50,000 сомон. гумонбаршуда Ҳикматулло Саидов бо истифода аз шеваи классикии мардумфиребӣ ба мақсад расидааст, яъне 1-2 маротиба бо ҷарбдидаҳо созиши тиҷоратӣ баста дар муҳлати муқарраршуда иҷро мекунад ки минбаъд онҳо ба ӯ бовар мекунанд. имрӯзҳо ҷинояти қаллобӣ дар таҷрибаи тафтишотӣ намоёнтарин ва мунтазам қайдшаванда эътироф шудааст ки аз сӯистифодаи боварӣ манша мегирад. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбаршуда Ҳикматулло Саидов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд.